برای وفات 3 روز عهدهدار کرده شده است. از طرف دیگر گذراندن همین مهلت مقرر نموده، یعنی که مهلت 3 روز برای مقامات ثبت اسناد حالت شهروندی اساس برای رد کردن بقایگیری شده نمیتونه. یک مراجعت که بقایگیری دولتی وفات رو سری وقت بجا آورند و همون عهدهداری ها رو اجرا نمایند. حالت هایی هستن که بعد حادثه های وفات خیش و تبار شخصی فوتیده سری وقت با مقامات بقایگیری دولتی اسناد حالت شهروندی مراجعت نمینمایند. هستن سالها میگذارد که فکتی وفات بقای گرفته نمی شود. شخصانی عهدهدار شده با مقامات ثبت مراجعت نکرده وفات رو بقید نمیگیرن. همین طریق آنها تا یک مدت نفقه پولی گرفته می شوند. درود با شما دوستانی عزیز. پادکست نوبتی ما که نام گرفته است باید دانست پیشکش شما میگردد از اکادمی تریمیدویدیا. گفتن امانت که سلسله پادکستی مذکور پخشیده شده است با اصلاحات در ساحه بقایتگیری دولتی اسناد حالتی شهروندی در جمهوری تاجیکستان و پادکست در دایره لایحه برنامه رشد سازمان ملل متحد اصلاحات نظامی ثبت اسناد حالتی شهروندی در جمهوری تاجیکستان آماده شده است. موضوع امروزه ما بقایتگیری وفات است و صحبت داریم با افتخار صمدزاده، معاون سرداری ریاست اسناد حالتی شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان. سلام علیکم آقای افتخار. و علیکم السلام. خیر مقدم میگیم شما رو بار دیگر با پادکستی ما. تشکر. اگر ازدواج و تولد کودک یعنی که بقایت گرفته نشود پس ثبت نکردن وفات امکان پذیر است. ترتیب بقایتگیری وفات چگونه و صورت میگیرد؟ خودی وفات چگونه که در قانون جمهوری تاجیکستان درباره بقایتگیری دولتی اسناد حالت شهروندی، خودی اسناد حالت شهروندی این عملی شهروند یا حادثه است. محض وفات مثل تولد حادثه است. اگر گیریم عقد نیکو، بکار کردن عقد نیکو، مقرر کردن پدری یا عوض نمودن نسب نام و نام پدر عملی شهروند باشد، پس این دو حادثه یعنی که تولد و وفات حادثه به حساب می‌روند که باعثی با وجود آمدن حقوق و عهدهداری ها به میان میآید. و البته وفات اگر تولد یک حادثه خوش باشد در عائله، البته وفات یک حادثه ناخوشی در هر یک عائله به شما می‌رود. و فقط وفات هم باید به قید دولتی گرفته شود. و نگفتن نماند که بقایتگیری دولتی وفات هم از طرف جماعت‌های شهرک و دهات بجا آورده می شود و هم از طرف‌های بخش و شعبه‌های ثبت اسناد حالت شهروندی شهر یا ناحیه، همچنین مؤسسه‌های کنسولی جمهوری تاجیکستان در دولت‌های خارجی که شهروندان جمهوری تاجیکستان رو منفعت‌های آنها رو حمایت می‌کنند. از این رو وفات هم بقایتگیری دولتی وفات هم برای شهروندان مهم است. چون که بقایتگیری دولتی وفات عموماً بقایتگیری دولتی این یا آن اسناد با مقصد حفظ حقوق‌های مال ملکی و شخصی غیر مال ملکی شهروندان روانه کرده شده است. چون که به حجت تصدیق کننده فکت وفات حمایت کردن حقوق‌های خود در این یا آن اداره‌های دولتی یا در نزد شخصی سیوم دشوار است. از این رو فکت تولد باید بقایت گرفته شود. و گفتیم که هم جماعت شهرک دهود حقوق بقایتگیری دارد، هم بخش و شعبه‌های ثبت اسناد حالتی شهروندی. نو بس از اونی که شهروند عقد نکاح دارد یا ندارد، نو بس از این فکتی وفات باید بقایت دولتی گرفته شود. مثلا اگر به مثالی که فرزندخواندی نسبت کودکی کرده می شود که ثبت تولد دارد، در وفات این خیلی نیست. یعنی که همون شهروند نکاح داشت یا نداشت، تولد داشت یا نداشت، فقط وفات بقای گرفته می شود. بقایتگیری دولتی وفات از طرف مقامات ثبت اسناد حالت شهروندی در محل استقامت آخرین همون شخصی فوت دیده یا اینکه در محل وفات و دیگر حالت هست که در محل یافت شدن همون جسدی شخصی فوت دیده یا در محل جایگیر شوی سودی که حالنامه اوید به مقرر نمودن فکت وفات یا فوت دیده اعلان نمودن همون شخص رو برآورده است گذرانده می شود.
аз ин бармеояд ки асосҳои бақаягирии давлати вафот ин пеш аз ҳама чи аст? Ин пеш аз ҳама ҳуҷҷати шакли муқарраршудае ки аз тарафи муассисаи тиббӣ ё шахси ба фаъолияти хусусӣ машғул буда дода мешавад, асос шуда метавонад. чунин шакл аз тарафи вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон шакли 095 ном дорад. бо фармоиши ин вазорат таҳти рақами 840 аз 3 октябри 2015 муқаррар карда шудааст ки дар тамоми мақомотҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ чунин ҳуҷҷат пешниҳод карда мешавад. чӣ гунае ки дар таваллуд вақте ба қайд гирифта мешавад бо ҳамин фармоиш шакли муқаррар шуда ҳаст, айнан бо ҳамин фармоиш як шакли муқаррар шуда барои вафот ҳам пешниҳод карда мешавад. яъне ки асоси ҳамин аст. якум. дуюм, агар асос ин ҳуҷҷатҳо набошад, ҳалномаи суд дар бораи муқаррар намудани факти вафот ё фавтида эълон намудани шахс ки ҳамин ҳалномаи суд ба қувваи қонунӣ даромадааст. ҳамин ҳуҷҷатҳо асосҳо барои бақаягирии давлати вафот шуда метавонанд. худи қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи бақаягирии давлати асноди ҳолати шаҳрвандиро назар кунем, боби алоҳида, яъне ки боби 3 дар бораи бақаягирии давлати вафот гуфта шудааст ки аз моддаи 27 то моддаи 32-ро дар бар мегирад. мувофиқи ин қонун, чӣ гуна ки дар боло қайд кардем, ҷои, яъне ки маҳалли бақаягирии давлати вафот, яъне ки маҳалли ҷои истиқомати охирини шахси фавтида ё ки маҳалли вафот ё маҳалли ёфт шудани муҷассад ва тибқи ҳалномае ки дар боло қайд кардем. ташаккури зиёд. саволи навбатӣ: вафотро сари вақт сабт мекунанд. агар касе дар як деҳаи дурдаст ҳафтидааст ва ӯро тибқи одат дафн карданд, метавонад аз суханони наздикона шаҳодат гирифт? дар қонуни номбурда пешбинӣ шудааст ки кадом шахсон ё кадом мақомотон уҳда доранд барои бақаягирии давлати вафот муроҷиат намоянд. худи моддаи 30 пешбинӣ намудааст ки пеш аз ҳама ҳамсар уҳдадор аст ки ё ин ки дигар аъзои оилаи шахси фавтида, инчунин ки шахсе ки дар вақти вафот кардани шахс ҳузур дошт, ҳаминҳо уҳдадоранд ки барои бақаягирии давлати вафот муроҷиат намоянд. дигар мақомот низ ҳуқуқи муроҷиат кардан уҳда доранд. инҳо муассисаи тиббӣ ё муассисаи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ ки дар он ҷо ҳамон шахс ҳангоми дар он ҷо қарор доштанаш вафот кардааст, яъне ки муассисаи давлатии иҷтимоӣ ё ки муассисаи тиббӣ ҳам уҳда доранд ки муроҷиат кунанд. дигар мақомот ин муассисаи иҷрои ҷазои ҷиноятӣ ки агар маҳкум шуда дар вақти адо намудани ҷазои ҷиноятӣ дар ҳамон ҷойҳои маҳруми аз озодӣ вафот кардааст. ҳамчунин мақомоти таҳқиқи ибтидоӣ ё тафтиш дар сурате ки агар оид ба марги шахс ё оид ба факти марг тафтиш бурда шавад. ҳамчунин ҳуқуқ доранд ба бақаягирии давлати вафот командирҳои қисмҳои ҳарбӣ, ҳангоме ки ҳамон шахс хизмати ҳарбӣ дар ҳамон қисми ҳарбӣ адои хизмат менамуд ва бояд ариза дар бораи бақаягирии давлати вафот шахс бояд на дертар аз 3 рӯз баъд аз фаро расидани марг ба мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ муроҷиат кунад. агар бақаягирии таваллуд муҳлати 3 моҳ вазифадор карда бошад ба падару модар, дар ин ҳолат барои вафот 3 рӯз уҳдадор карда шудааст. аз тарафи дигар гузарондани ҳамин муҳлат муқаррар намуда, яъне ки муҳлати 3 рӯз барои мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ асос барои рад кардани бақаягирӣ шуда наметавонад. яъне ки баъд аз 3 рӯз ҳам муроҷиат кард, мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ рад карда наметавонад. яъне ки дар ҳолате ки агар дерам бошад, баъд аз 1 моҳ омадан, намедонам баъд аз 2 ҳафта омадан, дуруст, онро ба қайд мегиранд. барои ба қайди давлатӣ гирифтан масалан ҷамоатҳо то 1 сол онҳо ҳуқуқи бақаягирии давлатӣ ҳамин вафотро доранд. мисли агар мо ба ёд борем бақаягирии давлати таваллудро баъд аз 1 сол аллакай ҷамоат ҳуқуқи бақаягирии давлати вафотро надорад. бақаягирии давлати вафот аз тарафи ҷамоатҳои шаҳрак ва деҳот гузаронида мешавад. дар шаҳрҳо масалан дар ноҳияҳои шаҳри Душанбе новобаста аз муҳлат дар ҳамон ҷо бақая гирифта мешавад. лекин дар худи ҳамаи қонунгузорӣ ҳам пешбинӣ кардааст ки вафоти шахсоне ки зиёда аз 1 сол вафот кардаанд, пешбинӣ шудааст ки дар
қонун бақайгирии давлатӣ аз тарафҳои бахшу шӯъбаҳои сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ба кор гирифта мешавад ва мисли бақайгирии давлатӣ таваллуди кӯдаки ба синни як расида ва аз он калонтар ками ҳуҷҷатгузорӣ бештар асту мураккабтар аст. аз ин рӯ аз хешу табор мақомотое ки ман дар боло қайд кардам як муроҷиат ки бақайгирии давлатӣ ва фудро сари вақт ба ҷо оранду ҳамон ӯҳдадориҳоро иҷро намоянд ва мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ҳамин бақайгирии давлатӣ ва фудро дар рӯзи муроҷиат дар ҳолате ки ҳамаи ҳуҷҷатҳо пешниҳод карда шаванд амалӣ менамоянд. яъне ки ҳамон рӯзе ки хештабор муроҷиат кард бояд аз тарафи мақомоти сабти ҳамон рӯз бояд ба қайди давлатӣ гирифта ва шаҳодатномаи вафот дода шавад. зане ки агар ҳамсараш дар муҳоҷирати меҳнатӣ фафтида аст ӯ чӣ гуна шаҳодатномаи вафоти ӯро гирифта метавонад? албатта таҷрибаҳо таҳлилҳо нишон медиҳад ки чунин ҳолатҳо мешаванд ҳастанд ва на як бору ду бор мо рӯбарӯ шудагием чунин ҳолатҳо. масалан дар федератсияи Россия айни замон бештар ҳамин хел мисолҳо дар федератсияи Россия ҳастанд. агар шавҳар ё ҳамсари шаҳрванди Тоҷикистон дар муҳоҷират гӯем вафот кунад, бақайгирии давлатӣ вафот дар ҳамон маҳалли вафот ба қайд гирифта мешавад. метавонад дар он ҷо ба қайд гирифта шавад. ҳамчунин метавонад дар маҳалли охирин истиқомати ҳамон шахси вафот карда. ҳолатҳои пешбинӣ шудааст ки ҳолатҳои истисноӣ кадом вақт ба қайд гирифта мешавад. масалан агар шахс дар қатора ё ҳавопаймо ё гӯем ки дигар воситаи нақлиёт вафот карда бошад ҳангоми сафар кардан, қайди давлатӣ вафот дар ҳамон мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ ки дар ҳудуди маҳалли аз воситаи ҳамон нақлиёт фароварда мешавад ҳамон ҷо ба қайд гирифта мешавад. ё ин ки гӯем дар сурате ки агар шахс дар экспедитсия ё дар маҳалли дуре ки дар он ҷо мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ вуҷуд надорад вафот карда бошад, ба қайдгирии давлатӣ вафот ҳамон дар мақомоти сабти асноди шаҳрвандӣ ҷои истиқомати охирин ин шахс ба қайди давлатӣ гирифта мешавад. ташаккури зиёд. зане ки шавҳараш вафот кардааст вале онҳо расман издивоҷ накарда буданд, дар ин ҳолат бояд чӣ кор кард ва ин зан бо ҳамроҳи фарзандонаш ба чӣ умед баста метавонанд? дар чунин ҳолат бояд муайян кард ки оё фарзандҳои ҳамин шаҳрванд шаҳодатномаи таваллуд доранд ё надоранд. дар ҳолате ки надошта бошанд, агар дар ҳолате надошта бошанд бо тариқи мақомоти суд муқаррар кардани падарӣ муайян карда мешавад. баъди муқаррар кардани падарӣ мувофиқан шаҳодатномаи таваллуд бо сабти ному насаби номи падар дар сутуни падар навишта мешавад ва ҳамчунин модар дар асоси чунин ҳуҷҷатҳо метавонад барои ба қайдгирии давлатии вафот муроҷиат намояд, ҳамчун ҳамсари шахси фавтида. ака ифтихор, ҳамкорӣ байни мақомотҳо вобаста ба қайдгирии вафот чӣ гуна умуман ба роҳ монда шудааст? ҳолатҳое ҳастанд ки баъди ҳодисаҳои вафот хешу табори шахси фавтида сари вақт ба мақомоти давлатӣ ба қайдгирии давлатӣ асноди ҳолати шаҳрвандӣ муроҷиат наменамоянд. ҳастанд солҳо мегузарад ки факти вафот ба қайд гирифта намешавад ва ҳамчунин ҳолатҳое ҳастанд ки шахси нафақахӯре ки вафот кардааст ба қайди давлатӣ нагирифта, аниқтараш шахсони ӯҳдадоршуда ба мақомоти сабт муроҷиат накарда вафотро ба қайд намегиранд. ҳамин тариқ онҳо то як муддате нафақапулӣ гирифта мешаванд. чунин ҳолатҳо ҳам шудааст. аз ин рӯ барои пешгирӣ кардани чунин ҳолатҳо байни вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон, агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва бонки давлатии амонатгузории амонатбанки ҷумҳурии Тоҷикистон як фармоиши муштарак ба тасвиб расидааст ки аз як тараф ҷиҳати пешгирӣ кардани чунин ҳолатҳо бошад, аз тарафи дигар ҷиҳати иҷроиши моддаи 28 қисми 6 моддаи 28 қонуни ба қайдгирии давлати асноди ҳолати шаҳрвандӣ пешбинӣ кардааст ки мақомоте ки ба қайдгирии давлати асноди ҳолати шаҳрвандиро ба ҷо меоранд, яъне амалӣ менамоянд, ӯҳда доранд бо тартиби муқаррарнамудаи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон
ба мақомоти ваколатдори давлатӣ соҳаи суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақа оид ба анҷом додани бақаягии давлатӣ огоҳ созанд. яъне ки ҷиҳати иҷрои ана ҳамин қисми модда фармоиши муштарак ба тасдиқ расидааст ки он ном дорад фармоиши муштарак оид ба тасдиқи тартиби мубодилаи иттилоот дар бораи бақаягии давлатӣ вафоти шаҳрвандон байни агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва бонки давлатии амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, амонатбанк муфассал тартиб пешбинӣ шудааст. мувофиқи ин тартиб мақомоти сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ вазифадоранд ки дар бораи шаҳрвандоне ки вафот карданд ва ба қайди давлатӣ гирифта шудаанд маълумот омода намуда дар як моҳ 2 маротиба, яъне ки санаи рӯзи 15-уми моҳ ва рӯзи охири моҳ аз рӯи шакле ки ҳамин тартиб намунаш пешниҳод кардааст, инчунин тариқи электронӣ ба сохтори агентии суғуртаи иҷтимоӣ ва нафақаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот мактуб ирсол намояд. дар ҳамин ҳолат муайян карда мешавад ки кадом шаҳрвандон вафот кардаанд. барои пешгирӣ кардани ҳамин ҳолатҳо равона карда шудааст. акай Ифтихор, арзи сипос мегӯем ки имрӯз меҳмони мо гаштед, маълумоти бештарро расонидед. маълумоти муфассал дар бораи қоидаҳо ва тартиби сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ, ҳуҷҷати зарурӣ, рӯйхати хидматҳо ва арзиши онҳо дар вебсайти нави идораи сабти асноди ҳолати шаҳрвандӣ Вазорати адлияи ҷумҳурии Тоҷикистон пайдо кардан мумкин аст. бо шумо буд Беҳрӯз Насриддинов ва дар фарҷом мегӯям худ ва наздикони худро эҳтиёт кунед. хайр.